Таронаи Довуд, вақте ки ӯ дар биёбони Яҳудо буд. Худоё, ту Худои ман ҳастӣ, туро ҳамеша меҷӯям. Ҷонам ташнаи туст ва ҷисмам пазмони ту. Дар замини хароба ва бемаҷоле ки об надорад, ҳамин тавр дар Қудс бар ту менигаристам, вақте ки ба дидани қувват ва ҷалоли ту меомадам. Зеро ки эҳсони ту аз ҳаёт некӯтар аст, лабҳоям туро ситоиш хоҳад кард. Ҳамин тавр туро тамоми умри худ муборак хоҳам хонд. Ба исми ту кафҳои худро боло хоҳам кард. Ҷонам чун аз хӯроки равғанин ва лазиз сер хоҳад шуд ва даҳонам бо лабҳои шодмон туро мадҳ хоҳад кард. Вақте ки туро бар бистари худ ба ёд меоварам, ҳамаи посҳои шаб дар бораи ту фикру хаёл мекунам, зеро ки ту мададгори ман будӣ ва дар сояи болҳои ту шодӣ хоҳам кард. Ҷонам ба ту часпидааст, ямини ту маро дастгирӣ менамояд. Валекин онҳое ки толиби маҳв кардани ҷони мананд, ба таҳту туроб хоҳанд рафт. Онҳоро аз дами шамшер хоҳанд гузаронд, онҳо тӯъмаи шағолон хоҳанд шуд. Ва подшоҳ дар Худо шодӣ хоҳад кард. Ҳар кӣ ба ӯ қасам ёд кунад, фахр хоҳад кард, зеро ки даҳони дурӯғгӯён баста хоҳад шуд.